Чо кардӣ? Саҳари рӯз хутибоита гириди гузаштӣ? Чӣ хел чо кард? Ина ҳози айтаи трезаи ҳамсоя гузаштам, ҳамсоя шуш синзанаш гуфтаста, ки кафтарчаи ман. Бо ина омадестам, мо зира дар хона омадестам, инаи ҳамсоя, инаи сингӣ шуш синзанаш мегӯяд, ки харгӯшчаи ман. А ҳами ту мара меҳрубонӣ накардӣ. Асабӣ нишавза, на? Зиқ шидӣ ба? Хай, ина ма тири чӣ бигум, ки хирсанд мешӣ? Хай, мисол, ягон хел меҳрубонӣ ку охи. Хай, чӣ хеле охи? Гавзан худат? Хай, на, мисол, хеле бугӯ: пишакчаи ман. Хай, майла, ина пишакчи ман. Охи, хеле не, ина ранги мардаки ҳамсоя занша мекуна ку меҳрубонӣ, анам хеле меҳрубонӣ бикума, бугӯ: пишакчаи ман. Хай, ина пишакчи ман. Хеле не. Хай, бо чӣ хеле меҳрубонӣ кунам та? Ини хеле бугӯ: пишакчаи ман. Е, пишакча, дача ҳеҷа.